бинандагони азиз салом. ҳамон гунаи огаҳи 30 апрели соли 2020 зимни ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 аввалин мавриди сироятёбии одамон ба коронавирус дар Тоҷикистон расман эълон шуд. айни замон бо назардошти вазъи паҳншавии беморӣ зарур аст аз рӯи маслиҳати табибон қоидаҳои санитарию гигиениро пайваста риоя кунем. мубориза бар зидди ин беморӣ кори дастаҷамъист, зеро ҳеҷ давлат, вазорати тандурустӣ ё ташкилоту муассиса дар алоҳидагӣ имкони муқовиматро надорад. дар ҷаҳони имрӯза яке аз тавсияҳои муҳим барои пешгирии паҳншавии бемории COVID-19 риояи карантини хонагӣ ба ҳисоб меравад. барномаи навбатии робита ин мавзӯъро пайгирӣ мекунад. барои баррасии он дар тамос ҳастем бо табиби собиқадор Зарина Боқиева, ки бевосита ба муолиҷаи беморони COVID-19 дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия машғул аст, ва Фирдавс Рауфов, сардори шуъбаи дастурию методии муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии таълимию клиникии тибби оилавӣ. қаблан сипос аз шумо, ки барои суҳбат мусоидат намудед. карантини хонагӣ барои пешгирӣ ва табобати бемории COVID-19 чӣ зарурат ё аҳамият дорад? карантини хонагӣ албатта дар шароити хона ман ҳангоми сар задани бемориҳои сироятӣ ба аҳолӣ, яъне ки реҷаи муваққатӣ, яъне дар шароити хона карантин тавсия дода мешавад. дар ин маврид албатта аҳолӣ бояд аз рӯи ин карантин, аз рӯи ин талаботое ки аз ҷониби табиби оилавӣ, аз ҷониби мутахассисони соҳаи тандурустӣ дода мешавад, онро бояд саривақт иҷро ва риоя намоянд. карантин дар хона бояд чӣ хел ҷараён гирад, ки барои аъзои оила, аз ҷумла шахсони пиронсол ва кӯдакон бехатар бошад? вақте ки дар хона як нафар бемор шуд, бояд ки дигар аъзои оила ҳам карантинро нигаҳ доранд. одами бемор шудагӣ аввал бояд ки аҳли ин хонадон рафту омадашонро ба дигар хонаҳо, ба ёру дӯстонашон, ба хешу таборонашон дар муддати 14 рӯз қатъ кунанд, барое ки ва ё метавонанд ин бемориро аз даруни хона бароварда ба дигар хонаҳо, ба дигар оилаҳо паҳн кунанд. одаме ки худаш бемор шуд бояд ки сари вақт ба духтур муроҷиат кунад. духтур ӯро муолиҷа карда табобат мефармояд. ҳамаи гуфтаҳои духтура иҷро кардан дар кор. аз тарафи ҳамин одамое ки бемор мешаванд, як рафтори дуруст бояд ки бошад. аввали беморӣ ба монанди бемории хунукзадагӣ, шамолзадагӣ, бар ин дар мардум бо грипп мегӯянд, ба монанди грипп сар шуданаш мумкин. ин дарди сар, таби баланд, баъзан температура баландам намешавад, не ки даҳану бинӣ месӯзад, оби бинӣ меравад, гулӯ дард мекунад, якта сулфа мешавад. баъзе беморон ин касалиро бо тарзи дарди шикам сар мешавад. ин парту дил беҳузур шудан. бояд ки дарав ҳамун нафари хона ҳамаи аҳли хонадонашро хабар кунад ки бемор шудану духтур бояд ки нигаҳ кунад. пешаи ҳама ин одам бояд ки маска пӯшад. пӯшидани маска 70% ба дигар одамо гузарондани ин касалро кам мекунад. вақте ки аҳли оила дар гирду атрофи ин одам мегарданд, бояд ки 2 метр масофаро риоя карданашон дар кор. барои беморони худамон асосан маскҳои чанд бор истифода мекардагиро тавсия медиҳем. барои оила ин ҳам аз тарафи иқтисодӣ фоиданок аст. маскаҳои як бор истифода мешудагӣ вая партофтану нобуд кардани ваям бояд ки дар шароити махсус бояд ки нест карда шавад. барое ки ҳамун маска худашам метавонад
як манбаи заҳролудкунӣ бошад. Вақте ки вайро нодуруст мепартоянд, дар ягон кунҷи хона мепартоянд ё ки дар беруни хона мепартоянд, аз лӯи маска бо дигар одамон метавонанд ки заҳролуд шаванд. барои ҳамин маскаҳои бисёр чанд бор истифода мебурдагӣ бисёр ҳам беҳтаранд. ҳар 2-3 соат пас бояд ки оби гарм қатӣ собуни қатӣ шушта бо маскаи тозаи шуштагӣ дарзмол кардагӣ пӯшад. ҳар 2-3 соат бояд маскара алиш кунад. аҳли хонадонам касе ки ба ин бемор наздик мешавад бояд ки маска пӯшад. дар баробари тавсияҳои мутахассисон ҳоло як маълумоти кӯтоҳ пахш мешавад ки қабули он аз манфиат холӣ нахоҳад буд. карантин маҳдуд кардани фаъолият ё ҷудо нигоҳ доштани шахсоне мебошад ки бемор нестанд, аммо хатари сироятёбии онҳо вуҷуд дорад. зимнан вазъи саломатии онҳо таҳти назорат қарор дошта аломатҳои эҳтимолӣ ва ҳолатҳои сироятёбӣ саривақт муайян мешаванд. талаботи умумӣ. карантини хонагӣ 14 рӯз давом карда аз рӯзи бозгашти шахс аз хориҷи кишвар ё аз лаҳзаҳои тамоси эҳтимолӣ бо шахси гирифтори COVID-19 оғоз мешавад. кормандони соҳаи тиб карантини 14 рӯзаро ба одамоне тавсия дода метавонанд ки бо шахси гирифтори COVID-19 дар тамос буданд. дар вазъияти кунунии Тоҷикистон бештар киҳо бояд ба карантини хонагӣ фаро гирифта шаванд? خب در وضعیت کنونی امروزه جمهوری تاجیکستان چون که می‌بینیم امروز بیماری سیرویت کرونا نیز در جمهوری تاجیکستان همه روزه به خط گرفته می شود و برای کارانتین یعنی برای در خانه باز ماندن با اون شخصانی توصیه داده می شود که البته همچون به گروه خطر داخل می شوند. این شخصانی که از 60-65 ساله بالا هستند، کودکان خردسال، زنهای حامله‌دار، اینچنین شخصانی که با بیماری‌های گوییم که مزمن گرفتار هستند، با مانند بیماری‌های دیابت قند، بیماری گردش سیستم خون، اینچنین شخصانی که بیماری سرطانی دارند، بیماری نارسایی مسئولیت آدم دارند و اینچنین شخصانی که در مورد گوییم که طبابت هستند، یعنی که در مورد گرفتن داروری هستند، این شخصیت‌ها یعنی که در شرایط خانه یعنی با карантин فرا گرفته می‌شوند. معلوم که نه همه سیرویت یافتگان کووید-19 در بیمارخانه بستری می‌شوند. نفرانی که بیماری را در شکل سبک می‌گذرانند و در خانه طبابت می‌گیرند باید چخیل نگاه و بین شوند. ها درست. همه بیماران را ما در بیمارخانه باید نخوابونیم. بیمارانی که بسیارترین بیماران کسی که بیماری کووید میشد و یا با طور سبک میگذرانند این بیماری را با مانند گریپ اوروی یا که پنیومونیای نمودی سبکش. برای این خیلی بیماران را در خانه مطبابت میکنیم. این بیمار رو حتما باید که اگر علاج باشد در یک خانه علایده خواباندن در کار در مدت 14 روزی بیماری او اگر نباشد این خیلی علاج و اویلا کلان باشد و بیمار مجبور است که در یک اتاق باشد با دیگر کسان البته که 2 متر مسافه رو باید رعایت کند ماسک پوشد تست دستایش رو شوید با همون آدمی که با بیمار رو نگهبان میکند همون نفر هم ماسک پوشد و هم تست دستش شوید. ظرف هایی که برای خوراک دادن بیمار استفاده میشن باید که آبی گرم قطعی سوده خوراکواری قطعی تست شسته شوند جدا مانده باشند. خوراک هایی که برای بیمار میتیم باید که اساساً هم خوراکای آبکی باشند. آبی بسیار نوشد بیمار. اگر که بیمار حقیقتا آدم کلانسال نباشد و بیمار سبک باشد خوراک در پیش درش آورده ماندن در کار. اگر که بیمار با وزمینتر آدم کلانسال باشد همون یکی از اهل خانواده باید که نگاهبین کند و مجبور است که به بیمار نزدیک شود. وقتی که
он нафар маска мепӯшаду дасту гигиенаро вай мекунад, гигиенаро иҷро мекунад, гузаштани касал ба одам кам мешавад. Агар гузарадам, дар ҳамин тиб мегӯянд ки титри ҳамон вирус кам мегузарад, онгаҳ ҳамон аҳли хонаводае ки нигоҳбин мекунад, худашам метавонад касал шавад, не ки ба таври сабук гузаронад, вазмин пневмония намешавад. талабот ба шароити зист барои ташкили карантини хонагӣ. Якум, манзили алоҳида вуҷуд дорад. ҳадди имкон ҳуҷраи алоҳида бо ҳоҷатхонаи ҷудогона ки дар он шахси эҳтимолан гирифтори коронавирус аз дигар аъзои оила ва ҳамсоягон ҷудо нигоҳ дошта мешавад. дуюм, шахси эҳтимолан гирифтори коронавирус ва аъзои оилаи ӯ ба воситаҳои муҳофизатии инфиродӣ дастрасӣ доранд. ниқобҳо, дастпӯшакҳо. зимнан чораҳои бехатарӣ ҳам риоя мешаванд. дастонро пайваста бо собун мешӯянд, хонаро бо латтаи тар пок мекунанд ва тирезаҳоро баъзан кушода мемонанд, то ҳавои хона тоза шавад. сеюм, дар манзил шахсоне ки хатари гирифтории онҳо ба COVID-19 зиёд аст, айни ҳол нестанд. одамони аз 65 сола боло, кӯдакони то 5 сола, занони ҳомила, шахсони масунияташон суст ва ё гирифтори бемориҳои музмини дил, шуш ё гурда. чорум, дастрасӣ ба телефон ҳаст. панҷум, мавҷудияти санадҳои имзокардаи шахси эҳтимолан гирифтори коронавирус ки риояи ҳатмии қоидаҳои карантинро зимни эълони он аз ҷониби мақомоти давлатӣ тасдиқ мекунад, гирифтани ризоияти огоҳона. муҳлати табобат чанд вақтро дар бар мегирад? давраи табобат агар ки сабук гузарад, тамоман ҳамин одамое ки ҷавон ҳастанд бисёри сабук мегузаранд. як ҳафта мегузарад. табобат мекунем, як ҳафта мегузарад. агар ки камтар вазминтар гузаронад, 2 ҳафта мегузарад. ба шарте ки дорӯҳои дуруст истифода барад, табобати духтура риоя кунад, дар 2 ҳафта мегузарад. дар муддати 2 ҳафта 14 рӯз ин бемор метавонад ки карантин гирад. баъд аз 14 рӯз вақти саҳат шуду 14 рӯзи аз рӯзи бемор шуданаш 14 рӯз гузашт, фақат баъд аз карантин баромаданам ба ғайри ҳамон 14 рӯзе ки бемор дар карантин буд, бо 14 рӯзи дигар бояд ки берун баромадан ба маска пӯшад. вақте ки ягон ҷо рафтан ба маска пӯшад, даруни хона ҳам ҳанӯз бояд 14 рӯзи дигар маска пӯшад. агар мабодо ягон тағйирот дар организм ба амал омад, чӣ бояд кард? ҳангоми дар мавриди карантин вақте ки шахсият дар хона ба карантин қарор дошта бошад, фарз кардем агар дар хонавода агар дар касе агар аломатҳои беморӣ ба монанди баланд шудани ҳарорати бадан, сулфаи хушк, дард дар гулӯ ва инчунин нафаскашии душвор пайдо шавад, дар ин маврид албатта ҳар як шахс пеш аз ҳама бояд ба табиби оилавии минтақавии худ муроҷиат кунад. ва чуноне ки медонем, тибқи алгоритме ки имрӯз табиби оилавӣ амал мекунад, яъне ҳатман бемор бо табиби оилавӣ дар тамос мешавад, баъдан табиби оилавӣ бо гӯем ки нишонаҳои беморӣ шинос шуда ташриф ба хона меоварад ва аз ҳолати бемор пурсон шуда баъдан барои яъне аз вазъи саломатии бемор баҳо дода онро ба ӯ яъне ки ба бемор тавсияҳои дуруст дода мешавад. агар ҳолати бемор вазнин бошад, дар ин маврид албатта тибқи нишондодҳо табиби оилавӣ тибқи роҳхат беморро ба сатҳи бистаринамоӣ, яъне ки дар сатҳи госпиталӣ онро беморро бистарӣ мекунанд. агар ки бемор ҳолати бемор миёна бошад ё ин ки ҳолати сабук бошад, дар ин маврид албатта тибқи тавсияҳои табиби оилавӣ, тибқи тавсияҳои мутахассис, яъне бемор дар шароити хона, дар шароити амбулаторӣ табобат карда мешавад. тавсияҳои умумӣ барои шахсе ки дар карантини хонагӣ қарор дорад. якум, аз манзили худ набароед. дуюм,
агар дар манзили истиқоматӣ аъзои дигари оила ҳам бошанд, шахси эҳтимолан гирифтори коронавирус бояд дар ҳуҷраи алоҳида бо дари баста нигоҳдорӣ шавад. тирезаи ин ҳуҷраи алоҳидаро барои тоза шудани ҳавои он ҳар сари чанд вақт кушодан лозим аст. баромадан аз ин ҳуҷра танҳо барои қазои ҳоҷат ва дигар ниёзҳои шахсӣ барои муҳлати начандон тӯлонӣ иҷозат аст. зимнан даҳону бинӣ бояд бо ниқоб пӯшонида шавад. сеюм, дар вақти сулфа ё атсазанӣ даҳону бинии худро пӯшонед, масалан бо рӯймочаҳои яккарата. фавран дастони худро бо собун бишоед ва ё бо маҳлули антисептикии спиртдор тоза кунед. чорум, пеш аз истеъмоли ғизо дастони худро бо собун бишоед ва ё бо маҳлули антисептикии спиртдор тоза кунед. ин амалро пас аз қазои ҳоҷат низ бояд иҷро кард. аз дастпокунакҳои яккарата барои тоза кардани дастони худ истифода кунед. панҷум, агар шароит бошад, аз ҳоҷатхонаи ҷудогона истифода кунед. шашум, агар таби одами эҳтимолан сироятёфта баланд шавад ё ӯ худро бад ҳис кунад, ба табиби оилавӣ муроҷиат кунед ё барои гирифтани машварат оид ба амалҳои минбаъда ба телефонҳои 511 311 занг занед. ҳафтум, агар шахсе ки дар карантин қарор дорад гирифтори бемориҳои ин гуна бошад, ба монанди фишорбаландӣ, диабети қанд, сил ё бемории дигар, ӯ бояд бо машварати табиб доруҳои худро аз рӯи ҷадвали тавсияшуда бидуни қатъи муолиҷа истеъмол кунад. ғизои шахси бемор бояд чӣ гуна бошад? беморӣ ин барои одамое ки касалиҳои қанд, касалии дил доранд, қарбиҳӣ доранд, барои онҳо нисбатан вазмин мегузорад. барои ҳамин ин одаморо то илоҷ будан ҷудо кардан дар кор аз оила, дуртар нигаҳ доштан дар кор. ҳамун одами калонсолам то вақте ки бемор дар хона ҳаст, маска пӯшондан дар кор, нигоҳ кардан дар кору. албатта ғизонок, аввал ки чойи гарм, чойи лимондор, шарбату компот, гӯшт бошад, тухм бошад, сабзавот бошад, мева бошад, ҳама чиро хӯрдан дар кор. гушнагӣ, камобшавии бадан бисёр хатарнок аст, барое ки ҳамун бадани одам камоб нашавад. барои ҳамин сероб буданаш дар кору серғизо будан дар кор. чӣ хел хешовандонро огоҳ мекунед ки шумо дар карантинед? умуман барои дуруст баррасӣ кардани маълумот, фарз кардем агар шахсе гирифтор шудааст, хонаводаи ӯ бояд ба хеш табор хабар диҳад ки яъне дар хонаи мо бемор аст ва ҳаракат кунанд ки яъне аз хабаргирӣ, аз ташриф овардан ба хонаи хеш табор дар як вақти муайян то сиҳат шудани бемор ҳамин яъне ки равандро яъне боздорӣ, яъне худдорӣ кунанд. ва инчунин хоҳиш мекардем ки фарз кардем агар хешовандони бемор, умуман наздикони бемор агар оиди ин беморӣ агар маълумот надошта бошанд, албатта метавонанд тариқи бо истифода аз табиби оилавии минтақавии худ, яъне ки ба худ маълумот пайдо кунанд ва ё инчунин тариқи чуне ки имрӯз медонем, яъне маркази иттилоъоти зидди буҳронӣ ба роҳ монда шудааст ки яъне тариқи рақамҳои 511 ва ё инчунин тариқи маркази иттилоъотӣ, яъне тариқи рақами 311 метавонанд дар тамос шаванд то ин ки маълумоти пурра оиди беморӣ пайдо кунанд. тавсияҳои умумӣ барои хешовандони шахсе ки дар карантини хонагӣ қарор дорад. якум, шумораи аъзои оиларо ки ба ҳуҷраи карантинӣ даромада метавонанд кам кардан лозим аст. бояд ба як одами солиме ки бемориҳои музмин надорад барои даромадан иҷозат дода шавад. дуюм, одамон набояд ба аёдати шахси эҳтимолан гирифтори коронавирус биёянд. сеюм, ҳамаи аъзои оила бояд дастони худро пайваста бо собун бишоянд. чорум, шумо дар вақти даромадан ба ҳуҷраи карантинӣ бояд ниқоби тиббӣ пӯшед ки даҳону биниро нағз маҳкам кунад. агар ниқоб тар ё ифлос шуда бошад, он бояд зуд бо ниқоби нав иваз карда шавад. ниқобро бе расидан ба қисми пеши он бикашед. панҷум,
дастпӯшакҳои якдафаинаро барои ҳар як тамос бо шахсе ки дар карантин қарор дорад, инчунин барои тоза кардани мизу бистар, гирифтани либос ва косаю табақ дар дохили ҳуҷраи карантинӣ истифода кунед. шашум, ҳар рӯз ин ҳуҷра бояд поккорӣ ва безарар, яъне дезинфексия карда шавад. ҳафтум, тамоми либоси ифлоси одаме ки дар карантин қарор дорад бояд дар ҳуҷраи ӯ даруни борхалтаи алоҳида ҷамъ карда шавад. сипас бо маводи маъмулии ҷомашӯӣ онҳоро шустан лозим аст. ҳаштум, аз табодули ашёи рӯзгор бо шахси таҳти карантин худдорӣ кунед. агар оила калон бошад ва имконият барои ҷудо намудани ҳуҷраи алоҳида набошад, кадом чораҳоро андешидан зарур аст? фарз кардем, агар дар хонаводае ки яъне шумораи оила зиёд аст ва барои ҷудо кардани хонаи алоҳида, фарз кардем, агар як дар хона беморе пайдо шудааст бо бемории суръияти коронавирус, агар шароит барои ҷудо кардани хона набошад, дар ин маврид албатта дар як вақти муайян ҳадди ақал яъне ки ҳатман ҷудо карда шавад. чунки вақте ки мо агар хона яъне ки шахси беморро аз шахсони солим ҷудо накардем, дар ин маврид албатта метавонад дигаронро яъне ки шахсони солимро шахси бемор сироят кунад. ва умуман ҳастанд ҳолатҳое ки фарз кардем, агар бемор ҳолати бемор миёна бошад ва ё вазнин бошад, дар ин маврид албатта беморро дар сатҳи бистари намо, яъне ки беморро бистарӣ мекунанд. ва агар ки шароит барои фарз кардем ҷудо кардани бемор дар шароити хона бошад, албатта хоҳиш мекардем ки беморро дар хонаи алоҳида бо тамоми гӯем ки лавозимоти фарз кардем бо истифода аз ҳамон таҷҳизотое ки барои истеъмол кардани хӯрок аст, ҳатто либос, сачоқ, умуман дастмолча ва пурра ҳамон ниқобҳое ки истифода мешаванд ба бемор яъне ки алоҳида ҷудо карда яъне таъмин карда шавад. аз рӯи таҷрибаи табибии шумо, кадом вақт шахси бемори COVID-19 метавонад барои атрофиёнаш бехатар бошад? аввал ки мегӯям ки одамон бисёр ин касал бисёр воҳима дорад. ҳамин воҳима накардану ором қабул кардан бисёр фоиданок аст, барое ки тарс худаш ҳам иммунитети одама паст мекунад. ором будан дар кор, ҳамаи он тавсияҳое ки духтуро дода истоданд, тозагии хона, пӯшидани маска, шуштани дасту, инҳоро ҳамаро иҷро кардан дар кор, он гаҳ касал ба хонаҳошон камтар, ҳамун титри ҳамун беморӣ камтар мерасад ба ҳар як аъзои оилаю ҳар як аъзои оила мумкин ки ба тарзи сабук гузаронад ин касалиро. ҳамаи бемороне ки бемори ковид мешаванд, мо онҳоро бояд ки дар беморхона нахобонем. мумкин ки 80% одамон ин касалро ба таври сабук мегузаронанд. онҳоро дар хона мумкин табобат кардан. ин табобат бо ёрдами духтурону бо ёрдами ҳамун аҳли оила нағз мегузараду бисёри одамое ки дар ин шаҳри Москав бемор буданд, мо дидем чӣ хел гузарондану чӣ хел ҳамаи қоидаҳоро риоя кардан, нисбатан сабук гузарондан ин бемориро. касе ки вазмин шавад, нафасгириш танг шавад, ҳамун тафси баданаш бисёр баланд шавад, чанд рӯз зиёд баланд шавад, аз 4 рӯзу 5 рӯз бисёр баланд шуданаш, аз 38 39 боло табобат мегирад бемор, аммо тафси баданаш 38 39 давом дорад, он гаҳ духтур мебинаду мумкин ки дар беморхона хобондани ин беморро аллакай тавсия медиҳад. инро духтурон бо худошон мебинану муайян мекунанд ки кадом касал бояд ки беморхона равад. вақте ки ҳар як бемор, касе ки бемор шаваду сари вақт дар бораи бемориш гуфт, сари вақту табобатро сар кард, ҳамаи ҳамун одамо сабук гузарондан ин бемориро. сари вақт сар кардани табобати ин бемор
بسیار خوب است، هم برای سلامتی خود این آدم، هم برای اقتصادیات اویله، هم برای اقتصادیات دولت. برای که آدمی که سری وقت طبابت سر میکند و خودش رو به وزمینی نرسوند، همه طرفه فایده هم برای خودش، برای اویلش، هم برای اقتصادیات اویله و اقتصادیات دولت است. از دکتران مصلحت گرفته همدیگر رو در اویله نگاهبین کرده، درست نگاهبین کرده، هم خیلی این بیماری میبرویند. توجه میکنیم به یک اطلاع مختصر و باز برمیگردیم. тавсияҳои умумӣ оид ба карантини хонагӣ барои тамоми аъзои оила. якум, ҳар як узви оила бояд ҳарорати бадани худро ақаллан 2 бор дар як рӯз бисанҷад. дуюм, тирезаҳоро кушода ҳавои хонаро на камтар аз 2 бор дар як рӯз тоза кунед. сеюм, даруни хона бояд ҳар рӯз бо латтаи тар пок карда шавад. чорум, дастони худро пайваста бо собун бишоед ва ё бо маҳлули антисептикии спиртдор тоза кунед. аз дастпокҳои яккарата ё сачоғ барои хушконидани дастони худ истифода кунед. панҷум, барои ҳар як узви оила бояд косаю табақ ё пиёлаю қошуқи алоҳида, инчунин воситаҳои гигиенаи шахсӣ таъмин карда шавад. шашум, замони карантин ва хуруҷи беморӣ дар кишвар ба хона омадани меҳмонон ва ҳатто хешовандонро маҳдуд кунед. ҳафтум, дар вақти сулфа ё атсазанӣ даҳону бинии худро пӯшонед, масалан бо рӯйморчаҳои яккарата. фавран дастони худро бо собун бишӯед ва ё бо маҳлули антисептикии спиртдор тоза кунед. ҳаштум, агар таби ягон узви оила баланд шавад ё худро бад ҳис кунад, аввал ба табиби оилавӣ муроҷиат кунед. ҳангоми карантин саломатиро чӣ хел бояд назорат кард? дар вақти карантин эълон кардан ҳар як шахсият бояд дар шароити хона пеш аз ҳама ба гигиенаи шахсии худ ки риоя намояд, чунки яке аз омилҳои мустаҳкам гардонидани саломатӣ ва ё пешгирӣ кардан аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ, бархусус бемории сироятии коронавирус, ин риоя кардани гигиенаи шахсӣ мебошад, ки онро мо ҳамарӯза дар шароити хона, яъне ки оғоз аз тоза намудани гирду атрофи ҳавлӣ, гирду атрофи хона, умуман таҷҳизотҳое ки фарз кардем дар хона ҷиҳозонида шудаанд, истифода аз молҳои рӯзғор, яъне фарз кардем коса, табақ, ҷиҳозҳое ки хӯрок омода мешаванд, ҷиҳозҳое ки мо аз он ҳамарӯза истифода мекунем, онҳоро мо мунтазам, яъне аз тозакунии намнок, яъне ки дар як рӯз аз 2 то 3 маротиба онро мо бояд гузаронем. ва инчунин гигиенаи шахсӣ, фарз кардем организми инсон, яъне тозагии дастон, тозагии умуман бадан, тозагии мӯи сар, чашм, даҳон, бинӣ, яъне ки дар ин маврид албатта қатъӣ тибқи тавсияҳо ва маслиҳатҳои духтур риоя карда шавад. саҳми занон дар тақвияти солимии аҳли оила чашмрас аст. барои пешгирии сироятёбӣ аз беморӣ занон бояд чӣ гуна амал кунанд? роли зан дар оила ҳама вақт бузург буду, ҳозир бо занҳо боз зиёдтар бояд ки меҳнат кунанд дар оилашон, барое ки аз тозагӣ, аз маскадӯзӣ, маскапӯшонӣ, аз ин корҳои зан бисёр тааллуқ дорад саломатии ҳамон оила, саломатии шавҳар, саломатии падару модар, хусуси хуштоманд, фарзандон. Тозагиро риоя кунед, ба ҳамаи аҳли хона 3 та 4 та маска дӯзед. ташаккур ба шумо барои пешниҳоди тавсияҳои муҳиму саривақтӣ. бинандагони азиз, дар барномаҳои минбаъда низ паҳлӯҳои дигари дар айни замон муҳими ин мавзӯъро бо иштироки мутахассисони соҳа пайгирӣ хоҳем кард. бо мо бимонед.